бародарҷони азиз, касоне ки дар Русия қарор дорен кору фаъолият мекунен, шумода билети донишҷӯӣ лозим бошага дар ватсапи бародар мо далер муроҷиат кунен. дар байни 10 рӯз шумода билети донишҷӯӣ тайёр мекунанд. ҳуҷҷатҳошон ба тамоми шаҳрҳои Русия кор метаванд. шумо як сурати 3/4 рӯй мекунед аз миён боло. акай далер дар хизмати шумо ҳай. дар байни 10 рӯз шумода билети донишҷӯ тайёр мекунанд. ба дили пир дар ватсапшон аз номи канали мо муроҷиат кунед бачаҳо, зангш бизанем. ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикои канали Хонатж. мардуми сарбаланди тоҷик ҳама каса созен. ирӯз 25 октябри соли 2024 шумо дар канали ютуби Хонатж ҳастен. рости дӯстон навор кардем навораи беҳтарин хонаҳои арзон рӯй кардан. ҳамаша хулас тохи тамошо кунед. агар дар шумо замин, мошин, хона, квартира чизе боша, агар дар ватсап рӯй кунед навори байдина реклама карда фурӯша мегузорем. ирӯза наворда ҳастай. аз Душанбе тарафҳо Шоҳмансур, Мисли Сино, тарафҳои Гилбитта хонаҳои фурӯши арзон ҳастай. аз ноҳияи Шаҳритус хонаи арзон ҳастай. аз ноҳияи Рӯдаки Ленинский кираи хонаҳои арзон ҳастай. аз ноҳияи Восеъ хонаҳои арзон, тарафҳои Данғара, тарафҳои ноҳияи Фархоро, хулас хонаҳо беҳтарин хонаҳо баҳри шумо. тохи тамошо кунед. ба хотири пешрафти канали Хонатж наворда лайко рамонен. дар ҳамин канали мо максимални подписатсия кунед. агар шумо хонахар бошед, ягон хонаи арзон аз канали мо меоянд. дӯстон навора сарманга тамошо кунед. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва ва Московский област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Савдо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти борравон кардан дорен, акай Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. марҳамат занг зада бортон равон кунед. ба зудӣ иншоалло борои шуморо сохт саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастае ки роӣ кардан дар шаҳри Ҳисор дар маҳаллаи Уртабуз. дӯстони азиз, 4 хона дора, 6 сотих масоҳати бениҳоят калон, дарвозаи фасон задагӣ. нархи хона 250,000 сомонӣ. дӯстон бо савдои гаринӣ мекунад. касоне ки мехарен хона минами састаяни кардагай хулас арзонтон мекунад. мактаб, масҷид ҳастай меган, об свет дора. хулас ҳамсояҳо свет доранд. фақат касе ки мегира як суталба мемонен, дар хонатон мегзаронен. хона ба кирпичи пухта бардоштагӣ, хонаи коробка стяжка кардагӣ тайёрака. хулас касе ки мегира 250,000 бо савдои гарин дора. фақат аз номи канали Хонатж занг занед. дӯстон азиз, бо арзон мешава хона коробка, гирди хона маҳкам, дарвоза задагӣ. хулас проекти фасони зур қатӣ карда мешава. мега хонара касе ки мехара савдои гариниш мекунем. фақат конкретниё занг занед. ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарон. ҳамин якамон дар ҳақиқат хонахар ҳаст, яъне пулш тайёра мега хона наёфтестам. то 300,000 сомонира агар ки хона дошта бошен, хонаи тайёр заминӣ ё ки сексиям боша мешава мега фақат аз тарафҳои шаҳри Душанбе, аз тарафи аэропорти Душанбе ё ки Жилмасив ё ки цирк назди танка, аз ҳамин тарафҳо хона дошта бошам мега ҳатман ҳамин рақами бода занг бизанад. то 300,000 сомонира зурбон мераса. хонахар ҳастам. эълони навбатӣ. дӯстони азиз, ассалому алайкум дӯстони азиз, мо да квартира дар кори аз Ҳисор или аз Душанбе 150,000 сомон мақсад дорем. 2 ё 3 хонага ремонтдор или безремонт боша мешава. хулас 150,000 дорем. агар хона 200,000 боша бо метонем маслиҳат карда вайшам бигирем, хеле нархам биспорем. дӯстони азиз, кадометон дорем рақамҳои ватсап ина ахираш 7782 занг занен. ҳамин шахсият қатӣ чахчах кина мегира. нафарои аз Ҳисор, аз Душанбе хонаҳои ремендор или без ремонт хеле шансо. мақсад дӯстон камай, шумо ягон реклама накарда хонаҳотона мефурӯшен через эълони мо. дӯстон акара занг мезанем, маслиҳат мекунем. эълони навбатӣ. ассалому алайкум дӯстони азиз, мега замини фурӯшӣ дар кораи аз теппаи Самарқанд тарафҳои 9 километр 7 километр Дарёбод ё кӯчаҳои Каратагинский боша мешава. агар дар ҳамин тарафҳо боша мехарем
пулша ҳар моҳа 5000 сомонӣ метавонем сипорем. мақсад месипорем ягон каста боша ҳамин рақамода муроҷиат кунен. рақамҳои ахираш 2026. дӯстон бетараф набошед. хеле эълонҳоро мақсад мо барои шумо мекунем ки боҷа дорен, заминҳои фурӯшӣ дорен, мисол реклама намекунен, прямой ҳатиями одамо занг мезанем, масъала мекунен, мефурӯшен заминотонро. Opel Astra F ҳастае ки соли баромад 1995 дар ноҳияи Рашт. Объёмаш 1.6 механика, нархаш 40000. мега ассалому алайкум бародаро, мо да замин дар кураи 3 или 4 сотих. айдушанбе тарафҳои 9 километр 82 или регар боша мега мешава. хоб тарафҳои шоҳанбариам боша мега мешава. мехарем документо 100% боша бо хубай анаи мошин қатӣ боз метонем алишам бикунем меган. хулас агар ами заминтон 60 70 80 или 100,000 боша, агар мошина метем болои боз сумтон метия ами акамон. яке агар мисол заминтон арзонтар боша, агар мақсад бо худотон маслиҳат мекунем кадом варианти қатӣ заминотонро мефурӯшен. дӯстон ами акада занг бизанен. рақамҳои 98 99 ватсап дорад. хулас ҳамроҳи ака чахчах кунен. дӯстон мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ роӣ карданд ки дар ноҳияи рӯдакӣ тарафҳои фабрикада повороти фабрика қарор дорад. дом аслан мега 6 этажка. дар сеюм этаж ҳамин хонамон қарор дорад. хона духонага. нархи хона 310,000 сомонӣ. ремонти фасони замонавӣ кардагӣ. масоҳатш бошад 45 квадрат метр. дӯстон азиз, рақамҳои 46 ватсап шунай бози занг бизанен. ҳамроҳи ака маслиҳат кунад хонаро бигирем. хона бо таъмири нав аз роҳи калон назди хона мега 800 метр раҳ разница дора. садик, коллеҷи тиббӣ, мактаб, бозорча ҳамаш дар наздикии ҳамин дом қарор дора. маслиҳат мекунем, маъқул боша мегирем бачаҳо. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ рӯй кардан дар ноҳияи шаҳри Туз, кӯчаи Исмоили Сомонӣ, доми 16. дом аслан 4 этажа. дар якум этаж 2 комната 36 квадрат метр. дӯстон азиз, нарх бо сумми тоҷикӣ 160,000 сомонӣ бача. 160,000 да метавонед инамиро ҳозир бихаред. рақамҳои 62 ватсап шунай занг бизанен. ремонти замонавӣ, документо 100%, обсвети постоянный ба сумми амрикоӣ 14500 доллар, ба сумми русӣ 1,330,000 рубли русияй, ба сумми тоҷикӣ боша 160,000 сетанол. хулас бачако занг занен, маслиҳатка бигиренша. лайкора монен, по-братски максимальни подписатсия кунен. ами канали Хона Теҷеву Сауду ТВ барои шумо ҳай фақат. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар теппаи Самарқандӣ, 14 сотих масоҳат, 4 дар хона. нарх боша 450,000 сомонӣ ҳай. рақамҳои дастӣ 2653 или ватсапшон 3969 да ҳозир занг бизанен, маслиҳат карда бигирен шад. як калидор, якчанд намуди дарахтони мебадиҳанда, нашод масъалаи ҳуҷҷато 100%, обсвети доимӣ без камбудӣ, ба чизи чорааш савдо карда мешавад. ба доллар 40,900 доллар, ба рубл 3,750,000 рубли русӣ. амиқа арзонакай. хулас занг бизанен. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Восеъ, деҳаи Осмонбика, 8 сотих масоҳат, як барак, 95,000 сомонӣ нархи хона ба сумми тоҷикӣ. бо савдо мешавад. рақамҳои 3074 да прямой занг мезанем или ватсап 3919 да метавонем занг бизанем. калидор, ҳамом, оғилхона дора. гирди замин маҳкамакай. боз алоҳида барои 3 дархона фундамент рехтагӣ тайёракай. ҳуҷҷат масъалааш қатӣ проблема надора. 100% нашоти ҳуҷҷато ҷавоб метиҳем. инами хеле ҳолат, инами состояние дар ноҳияи Восеъ, деҳаи Осмонбика. бачакҳои Восеъ дига чикор кунем?
мешава мехоё ки бомонем шав. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино то ҷиронда қарор дорад. кӯчаи Навбаҳор доми 13 этажка. дар дуюм этаж духонага 45 квадратный метр бачако 440,000 сомонӣ меганша ки бо арзонаш мекуна. рақамҳои ахираш 2455 или WhatsApp 6160 занг занен. якхонага духонага кадагиай пеши хона мактаб, магазин, беморхона, масҷида қарор дорад. хона дар пеши канечкаи маршруткаи D1946 автобуси 29-20-18 қарор дорад. хулас ҷои беҳтарин вайни гарадокам дар пешай назди части 201 дивизияда қарор дорад. свет об 24 соат проблема надорад. қисман ба чизи чора хона савдо карда мешавад. дӯстон, маълумоти пуррара хулас расондем. ҳамроҳи ака чахчах мекунем. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки роҳӣ кардан дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ дар маҳаллаи Гулбута дар деҳаи Маҳмудбобода қарор дорад. дӯстон азиз, 2 соати хучаска, 2 дар хона, бания, кухни калидор дорад. об свет ҳастае, гирдаш забор дорад. қарибиш беморхона, мактаб, масҷид, бозорчаву дигару ҳама ҳастае. хоб нархи хона 210,000 сомонӣ. роста нигоҳ кунед бачаҳои азиз, 210,000 да айами Душанбе инами хонара метавонед бихарен. территорияи Душанбе хонаҳо беҳадди бад қиматанд. яке якада сум дар коре ба ҳам хотир савдош мекунад. рақамҳои дастӣ ё ки WhatsApp ҳардаш дар таги навор мондагиай худотон бо ҳозир занг бизанен, маслиҳат кунен, бигӯен ки аз канали Хона ТЖ или Сауду ТВ гирифтам, худаш мефаҳмад. дӯстон, мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Вахш, ҷамоати Ваҳдат, совхози Вахшай, 7 сотих масоҳатай, 3 хонаҳай. анаи хонара просто тамошо кунед. нархшама чанд сум мегум. 110 3 танно нархи хона. дӯстони азиз, рақамҳои 3360 или 0175 дасти ҳардаш метавонед занг бизанед. нигоҳ кунед хонара, ана кришара тамошо кунед. да шикатур кардагиай просто 5 қопча шпаклёвкара меёрида, просто як шпаклёвкаш мекунида, палас қолинта меёрида, зиндагира сар мекунед. шеринар 110,000 бо савдо мешавад. савдои хуб мекунанд. мактаб, беморхона дар наздикияи дига чӣ мефурад? дӯстони азиз, масъалаи ҳуҷҷатоқатиам 100% гарантия метавонад мега соҳиби ҳамин хона. маълумоти бештар бачакҳое ки аз ноҳияи Вахш ҳастен, ҳаминҷа тамошо кестен ё ки накестен, дар ҳамин комментария хоҳишай ҳаматон ки нависонда монед. мо бачакҳои ноҳияи Вахш тамошо кардастем. мақсад аю тарафа одамо бисёр бошад. агар тамошобино бо навори бадна бисёртар хонаҳоро мемонем. дӯстон, мегзарем ба ноҳамин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Фархор, исм Фархор фуромадем. ай Вахш самолёта шиштенда Фархор омадем. ноҳияи Фархор навбинаҳои торда қарор дорад. 8 сотих масоҳат, 3 хона. нархи хона боша 80,000 сомонӣ. об светам дора мега. рақамҳои дастӣ, рақамҳои WhatsApp, рақамҳои боз WhatsApp, якта дастӣ 9323, дута WhatsApp дар поёнаш мондагӣ занг занен. мактаб, духтурхона дора, стадион дора, ҷои 100% ҳай, ҳамсояҳои хубам дора. просто зарур шидам мефурӯшимша мега. дарвозаҳои фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Восе нархошон аз 3000 сомон то 15-20,000 сомона ҳастанд. нархошон мақсад ҳар намуд дарвоза ҳастай. рақамҳои WhatsApp да метавонед занг мезанед, маслиҳат мекунед. дастафкашон ба тамоми шаҳрҳои Тоҷикистон ҳастай. хоб ноҳияи Восе, тарафҳои Клуб, Московский, исм Фархор дастафкашон 20 сум. бародар азиз, фақат маслиҳат кунед. ноҳияи Восе рӯ ба рӯи СД қарор дорад. заправкаи Нурой назди гостиницаи Абдусалом. дарвозаҳо босифатанд, дараҷаҳои олӣ, замонавӣ, сифатҳои хубшон бо нархҳои арзон ва дастрас дастафка мекунанд. азиз, метавонед занг бизанед. инчунин боз
ҳалоҷинг ҳам тайёр мекунанд, караото ҳам тайёр мекунанд, падзакас ҳам дастафка мақсад мекунанд. Падзакас дарвозаҳоро тайёр мекунанд. Шумода кадом намудаш лозим боша, ҳамон хел меген акамон шумода тайёру карда дастафкатон мекунанд. Нафаре ки аз Русия тамошо мекунанд наврора, мисол ҳами дарвозаҳоро дидесен кадом ҳолат, кадом сасан чӣ хелиянд, кадомошон маъқултон мешава, акада занг бизанен, кадом марка дар кортонай, ҳамон хел шаб биган шумода тайёр мекунанд, хонаҳотонда рӯй мекунанд, худошон бе сум мебаранда, худшон бо дар хонатон ҳаму дарвозатона установка мекунанд, баъд меоянд. ин хеле алоҷингҳо ҳам тайёр карда метавонанд. Баъдан боз караото тайёр мекунанд. Хулас кадом намудош лозим боша, агар акада занг да рақамҳои 980 50 50 80 да занг занен. дарвозаҳошон аз дигар дарвозаҳо фарқият доранд. металлошон хубай дӯстон азиз ва дизайнерҳои фасон якчанд маркаҳоро доранд. худотон дӯстон далшибо ҳамроҳи ака нашоти ҳар як дарвоза чахчах кунен. ана ҳамин хели дарвозаҳоро тайёр мекунанд, худошон устогӣ мекунанд, тайёр карда либои маркара рӯй мекунанд. ина акада занг бизанед аз номи канали мо Саудо ТВ бо шумода ягон сум арзон мекунад. мақсад нархошон аз 3000 то 15-20 000 сума дарвозаҳоро тайёр мекунанд дӯстон азиз. мегзарем ба даҳумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки деэтажа дар ноҳияи Варзоб қарор дорад. деҳаи Чорбоғи, ҳамин хелия шер ҳастае ки Чорбоғи боло мега ку 6 хона 2,5 сотих масоҳат, 2 калидор хона 2 этажа, 390,000 сомонӣ нархи ҳамин хона муайян шуд. рақамҳои 0725 или WhatsApp 44 43 да занг мезанем. назди мағозаи Наҷибуллӯ мебошад. аз роҳи Калон то хонара 100 метр роҳ разда дора, обсвет дора. нашод масъалаи канализатсия мега шаҳрӣ нестая, канализатсияи худсоз худмон кардем, соз кардем. хулас дар наздикии хона мактаб, литсей, 2 то садик ва 3 то магазинҳои калон қарор дорад. хона дорои 6 ҳуҷра буда 2 этаж, шкатур, стяжка дора. нархи хона бошад 390,000 сомонӣ. мегам ки бо арзонаш мекунем, мега соҳиби ҳамин хонае ки дар ноҳияи Варзоб қарор дорад. хона инами састаяне дӯстон, медонен инами хеле ҳолатай. каси да дар корай ина пажалста ҳамроҳи соҳиб мулк маслиҳат кунем бигирен. хулас чизе ки ёфтем, чизе ки роӣ кардан, чизе ки хоҳиш кардем, ҳамаша навор кардем. замин гуфтен мондем, эълон гуфтем мондем, хона гуфтен, квартира гуфтен, ҳамаша кардем. аками лайки гуфтагии моро пабратски бизаненда, дар ҳамин канали мо подписатсия кунен. подписатсия кадомида замин дар корай дар комментария нанависен, фақат дар WhatsApp нависен ки акамада замин дар корай. ранги ҳамин бачаҳо эълонтон мекунем, ёфта метем. замин, хона, мошин чизе дар шумо ворид шуд реклама боша, агар дар WhatsApp рӯй кунед, пага реклама ка фурӯшта мегзорем.